Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Навори навбатида мо узурни вали қати ами гули валикакӣ дар калидору ва як комната дорем. Навори чиставояй. Навор ба хотири ами углода тумба кардагим, стойка кардагим. Ами стойкара мақсад камтарак рисункаш дига ҳай дар ами канали секретои устугӣ ҳастай кор кардаш, чӣ хел размер мегиранд, чӣ хел скотч мезананд, чӣ хел ранг мезананд, ҳамаш ҳаст. Бидурен тамошо кунед. Ба кадоме тамошо кардай уҷа дига намуд гилқати бид, иҷа дига намуд гилқатиай ва свеч ҳам дига ҳай. Хулоси гап ин навор чиста ба хотири шумо, ба хотире ки даимо WhatsApp бисёр навиштем ки бо дига гилаш дар калидор боша. Мода пешниҳод кунед, чунки мо ура дар комната зада будем дӯстони азиз. Баъд калидори дурузи каддор гуфтен, ина ҳами калидори дурузи каддорай. Ва боз як гили дигар дар комната задагем ки ҳозир тамошо кунед, бо домуша ҳастай. Иншаалло ки маъқултон мешавад. Ва дастгирам фаромӯш накунед дӯстони азиз, наворо дар лайк монед, падилитса кунед даимо WhatsAppтон ва кадоме ки подписатсия кардаги нест, подписатсия кунед барои рушди канали мо, пешрафти канали мо пастаратса мекунем барои шумо беҳтарин наворора пешниҳод кунем ва коркардош бо камтарин расход. Гили симичкай мегем мо най пеш дидинаш чхелай бо ранги сиёҳ задагиай, иш ба карешни задагиай угло ва дуруни хонада ба карешни цвет гил задагим ай блуи шпакловкай ҳамаш дӯстони азиз. Мо иҷа танҳо гил задем, ҳамон стойкоро азем. Боқи паталока сфед мекунанд, пола мекунанд, плинтус мезананд, уша хичон мекунанд. Иам яке ай гилӯи ҳастай ки мақсад ки гилӯи фасонай. Иш комната ҳай, уш калидорай. Хулоси гап ки фақат хоҳиш мекунем ки калидор ма ами зиёдаи 10 навор дар бораи калидор партофтум. Амон тарам боз суроғ мекунен. Ба он хотир ма хостам ки чиштаҳои наворро партом, фақат коркард партофтагӣ будам. Ишам комнаташ қатияй ки шумо нигоҳ кунед. Саволое ки дар комментария менависен, дар WhatsApp имо менависен, ман ҳамура ба тариқи видео пешниҳоди шумо кардам. Ва кадоме мехоҳам хеле гил бизанам, ам хеле стойко, тумбо, ам хеле ороиши хона, ин ҳамин номерои WhatsApp да галасҳое кунед ё ин ки бинависен, ҳатман дар муддати кӯтоҳ ҷавобша мегиред. Боқӣ зинда ва саломат бошед, дастгира фаромӯш накунед.